яке аз намоишҳои бисёр ҳам пурмазмуни осорхонаи миллӣ ба ифтихори 80-солагии аз муҳосираи иқтисодӣ озод гаштани шаҳри Ленинград ва саҳми тоҷикон дар он дар осорхонаи таърихи сиёсии Федератсияи Россия баргузор гашт ва баргузоркунандагони намоиши имрӯза осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва осорхонаи таърихи сиёсии Россия мебошанд. ва аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон наздики 100 адад ёдгориҳо дар ин намоиш ба маърази тамошо гузошта шудааст ва намоиш фикр мекунам бисёр намоиши ҷолиб аст, таърихӣ аст, зеро маҳз 27 январи соли 1944 қурра озодшавии шаҳри Ленинград аз муҳосира ба вуқӯъ пайвастааст. ва бояд гуфт ки даврамандии намоиши имрӯзаи мо марбут ба солҳои 1941-1944 аст ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки дар ҷанги бузурги ватанӣ зиёда аз 300 000 нафар фиристодагони ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона иштирок намуданд, саҳми худро гузоштанд. 55 000 нафар фиристодагони Тоҷикистон бо гирифтани ордени медалҳо мушарраф гаштанд ва мутаассифона 90 000 нафар фарзандони Тоҷикистон аз набардҳо барнагаштанд. 54 нафар ба гирифтани унвони олии қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ мушарраф гаштанд ва 19 нафар фиристодагони Тоҷикистон ба гирифтани 3 дараҷа ордени шараф ки баробар бо қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аст мушарраф гаштанд. Очень приятно видеть в Санкт-Петербурге здесь выставку, которую привезли непосредственно из Таджикистана. Эта выставка посвящена снятию блокады и вообще Ленинграду. Для нас, конечно же, для ленинградцев, да и вообще для всей России, эта дата, это событие, оно равно не то чтобы дню рождения, это самое главное событие всей жизни абсолютно каждого ленинградца, абсолютно каждого петербуржца. И очень приятно видеть, что это событие не прошло мимо и до сих пор его ценят, его сохраняют и передают из поколения в поколение в Таджикистане. Поэтому большое спасибо Таджикистану за то, что вы чтите нашу общую историю. Выставку совместную с Национальным музеем Таджикистана, нашими уважаемыми коллегами, благодаря которым мы смогли, в общем-то, это все осуществить, сделать и отобрать ряд экспонатов, в том числе из фондов музея, Национального музея Таджикистана. Здесь на выставке у нас объединились, скажем так, наши два музея и наши фонды. Из наших фондов мы представили материалы, которые связаны непосредственно с историей жителей блокадного города. Здесь, на этой выставке, мы рассказываем и о, конечно же, вкладе таджикского народа в оборону, защиту нашего города. Их вклад, который неоценим для всего советского государства. Ну и, на наш взгляд, конечно, тема очень важная. И, к сожалению, до этого, как оказывается, не была раскрытой. И мы очень надеемся, все наши сотрудники нашего музея надеются на то, что это сотрудничество будет продолжено. И надеемся, что не только
Мы ограничимся этой выставкой, которая открывается сегодня и простоит до 21 февраля. Затем будет отправлена благополучно и выставлена в Национальном музее Таджикистана. Но и, возможно, мы сможем также создать каталог выставки. Сегодня я хочу поделиться с вами своими такими рабочими, может быть, моментами, связанными с той выставкой, которую мы сегодня открываем. И, во-первых, хочу сказать, что для меня эта работа была крайне интересна. Она была и интересна, и важна, потому что все, что касается истории города Санкт-Петербурга, тогда города Ленинграда, блокады, для меня это очень важно. И когда меня пригласили заниматься этой выставкой, узнав, что это будет связано в том числе и с эвакуацией, с Таджикистаном, о том, как Таджикистан повлиял и помогал городу на Неве, и о том, как ленинградцы уехали туда в эвакуацию, мне это стало еще более интересно этим заниматься. Погружаясь в эту историю, мы вместе с сотрудниками музея проработали большое количество материала и пытались найти выставочное решение, это уже моя была задача, как выставить небольшой предметный ряд, но крайне ценный и важный, тот, который приедет из Таджикистана. И тогда идея нашей выставки, она, такая из трех частей, из тех трех, глав. И первое, с чего начинается выставка, это то, что Таджикистан, люди Таджикистана, они так же, как и все советские люди, с началом войны, они были готовы защищать родину. И мы первое, что мы знакомимся с героями из Таджикистана, героями Советского Союза. Очень хорошая выставка, замечательный проект, потому что он сближает людей, потому что он возвращает нас к тем страницам общей истории, которые равно дороги и для нас, и для Таджикистана. Это очень важное событие, потому что важна не только история, но и сегодняшний день. И, безусловно, то, что когда-то мы делали вместе, добивались результата, добивались побед, сохраняли свое право на жизнь и самостоятельное существование в этом мире, дает силы для того, чтобы идти и дальше вперед, и дальше отстаивать себя, свою самостоятельность, право жить своим умом и прокладывать свой путь, и оставить свои ценности. намоиши мо шуруъ мешавад аз бисёр ёдгориҳои нодири имрӯза, яъне аризаҳои ихтиёриён, ки дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон барои фиристодан ба фронт навишта шудаанд. Намунаи ин аризаҳо низ дар намоиши мо гузошта шудааст ва дар миёни ин ҳуҷҷатҳои таърихӣ хоса аризаи Мариям Абдуллоева, ки 28 июни соли 1941 навишта шудааст, мавқеи хосаро ишғол мекунад. Ва Мариям Абдуллоева дар арзаи худ менависад, ки ман ҳамшираи тиббӣ ҳастам, трактор ронда метавонам дар набардҳои ҷанги бузурги ватанӣ саҳмгузор бошам. ва дар ибтидои намоиш чеҳраи он қаҳрамонон, он иштирокчиёни ҷасури фарзандони Тоҷикистон дар муҳорибаҳои назди Ленинград ширкат карданд дида мешавад ва яке аз чунин шахсиятҳо чеҳраи Тешабой Одилов мебошад, ки он дар муҳорибаи назди Ленинград ҳамчун мерган, ҳамчун снайпер иштирок кардааст. ҳамзамон шоири маҳбуби шаҳри мо Ҳабиб Юсуфӣ, ки дар фронти Ленинград ҷангидааст.
ва Баҳриддин Осимӣ, ин бародари Шодравон Муҳаммад Осимӣ аст. Қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи Туйчи Эрчигитов, ки маҳз дар наздикии фронти Ленинград қаҳрамонии Александр Матросовро такрор кардааст ва бо ҷисми худ пеши амбразураи душманро гирифтааст ва бо ҳамин роҳ барои пешравии ҳамярахони худ роҳ шудааст. Ва Муҳаммад Сайфиддинович Осимӣ, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, ки баъдан ба яке аз шахсиятҳои номдори соҳаи фарҳанг, шарқшинос ва академии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор дониста мешавад. бояд гуфт, ки дар намоиши имрӯза бисёр ҳуҷҷатҳои нодири таърихӣ пешниҳоди тамошобинон мегарданд ва яке аз чунин ҳуҷҷатҳои нодир ин харитаи замони блокада ё худ муҳосираи шаҳри Ленинград солҳои 1941-1944 мебошад. ва чуноне ки дар ин харита мо бо хубӣ дида метавонем, тамоми шаҳри Ленинград ба муддати 900 рӯз дар муҳосираи олмони фашистӣ қарор дошт ва ягона роҳи ҳаёт ё худ роҳи зиндагӣ тавассути кӯли Ладога фаъолият менамуд, ки тавассути ин роҳ шаҳрвандон аз шаҳр мебаромаданд, ҳамзамон тавассути ҳамин роҳ ба шаҳр озуқаворӣ, маводи тиббӣ, силоҳҳои ҷангӣ ворид карда мешуданд. ва ин харита ҳам бисёр таърихи хосаи худро дорад. аз нигоштаҳои ин ҳуҷҷат маълум мегардад, ки бори аввал тавассути кӯли яхбастаи Ладога соли 1941, дурусттараш 22 январ аз он оғоз шудааст ва 27 январи соли 1944 фаъолияти ин роҳи наҷот ба охир мерасад, зеро ки Ленинград аз муҳосира мебарояд. расмое ки дар ин ҷо гузошта шуданд, шумо аксҳои таърихиро мебинед, ки аз солҳои 1941-1944 шаҳри Ленинград маълумот медиҳанд. шумо мебинед, ки дар куҷо чӣ гуна техникаҳои ҳарбӣ иштирок намуда истодаанд. ва албатта чун Ленинград дар муҳосира қарор дошт ва ногуфта намонад, ки тӯли давраи муҳосира аз соли 1941 то 1944 ба ин шаҳр ба миқдори 107 000 снарядҳо партоб шуданд ва зиёда аз 150 000 тӯбҳо дар ин ҷо садо доданд. ва албатта вақте ки бонги хатар садо медод, тавассути чунин радиоҳо ё худ балангӯякҳо ба мардум хабар расонда мешуд ва ин балангӯяк ҳам моли таърихӣ аст ва солҳои тӯронӣ дар хонаи яке аз кормандони осорхонаи имрӯза таърихи сиёсии Россия ҳифзу нигаҳдорӣ карда мешуд. кинохроникаи таърихиро аз давраи муҳосира дар шаҳри Ленинград, ки чӣ гуна тавассути кӯли Ладога ба ин шаҳр маводи озуқаворӣ ворид мешуд ё аз ин шаҳр масалан шаҳрвандон ба дигар минтақаҳои амн кӯчонда мешуданд. ҳам тавассути навор дар ин ҷо нишон дода шудааст, ҳам тавассути кадрҳои таърихӣ. аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон дар намоиши имрӯза бисёр ёдгориҳои нодир пешниҳоди тамошобинон гашта истоданд. ин ҳам бошад кӯлоҳи афсар Муҳибулло Додоҷонов мебошад, ки маҳз дар набардҳои
назди Ленинград ҷонфидоӣ намудааст ва аз бойгонии осорхонаи таърихии сиёсии шаҳри Санкт Петербург мо чеҳраи Муҳибулло Додоҷоновро низ пайдо кардем ва ин кӯлоҳ ва дастпӯшаке ки имрӯз дар намоиши мо гузошта шудааст маҳз ба Муҳибулло Додоҷонов тааллуқ доранд ки чунин афсари шуҷоъ Тоҷикистонро дар ин ҷанг намояндагӣ мекард ва аз худ қаҳрамониҳои беназир нишон дода шудааст. ҳамзамон бисёр ёдгориҳое ки нодире ки дар давоми экспозитсия ба шумо пешниҳод мешаванд инам аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ ҷойгоҳи худро касб намудааст. яке аз инҳо сумкаи саҳроии Шароф Тешаев мебошад ки инам иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ аст. дигар иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ки осори он дар фонди осорхонаи миллӣ ҳифз карда мешавад ин марбут ба Раҷабалӣ Ҷалилов аст. яъне дар инҷо обдон ва тасмаи ҳарбии Раҷабалӣ Ҷалилов пешниҳоди тамошобинон мегардад ва гимнастиёркаи ҳарбии Худойберди Шарипов инам иштирокчии набард ҳатто дар набардҳои на танҳо назди Ленинград балки дар набардҳои назди Москав низ иштирок кардааст. яъне ин ёдгорҳои бисёр аслӣ ҳастанд ки аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ ба маърази тамошо гузошта шуданд ва албатта ҳар як ёдгории аслии таърихӣ ба зеҳни тамошобин таъсири худро мерасонад. зеро маҳз ин ёдгориҳо ин ашёе ки имрӯз дар ин намоиш аст дар замони муҳосираи Ленинград дар замони ҷанги бузурги ватанӣ шоҳиди бевоситаи набардҳои ҷанги бузурги ватанӣ буданд. ва дар ин ҷо бисёр як ҳуҷҷати нодири дигар ҳам дида мешавад дар бораи фарзанди халқи тоҷик Тешабой Одилов. шумо дар ин ҷо акси Тешабой Одиловро дида истодаед ва чуноне ки дар аввали суҳбат гуфтем дар ҷанги бузурги ватанӣ ба сифати мерган яъне снайпер иштирок кардааст. бисёр ба душман зарари калон расондааст ва дар зумраи пайравии худ 25 нафар мерганони дигарро омода кардааст. ва дар бораи Тешабой Одилов дар худи ҳамон замони ҷанги бузурги ватанӣ аз ҷониби нависандагон рӯзноманигорон дар рӯзномаҳои даврии ҳамон замон мақолаҳои ба чоп расиданд ва яке аз муаллифон ин Павел Лукницкий аст ки бо номи Тешабой Одилови тоҷик душманро саркӯб менамояд як мақола навиштааст. яке аз иштирокчиёни театри фронтӣ ин шахсияти бисёр машҳур дар ҷумҳурии Тоҷикистон он вақт бисёр ҷавон буданд устод Ғафор Валоматзода мебошад. ва устод Ғафор Валоматзода нисбати иштироки худ дар театри фронтиро дар хотираҳои худ чунин менависад ки мо дар як рӯз то 10-12 маротиба ҳам дар паноҳгоҳҳо ҳам дар майдонҳои набард ҳам дар заминканҳо пешниҳоди аскарону афсарон барномаҳои консертиро мекунанд ва давом медиҳад ёддошти худро ки ман дар чеҳраи одамони ярадор маҷрӯҳон нури умед нури зиндагиро медиҳам. бисёр бастакорони машҳур аз шаҳри Ленинград ба ҷумҳурии Тоҷикистон мебоянд. яке аз онҳо Сергей Артемович Баласян аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои ҷанги бузурги ватанӣ зиндагонӣ кардааст ва дар ин ҷо акси Сергей Баласян нишон дода шудааст ва маҳз дар ҳамин ҷо Сергей Баласян дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ либретои Коваи Оҳангарро пешниҳоди тамошобинон мекарданд ва дар бораи он ки Коваи Оҳангар қаҳрамони асосии шоҳнома дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ҳамчун рамзи мардонагӣ табдил ёфта буд, албатта таърихи хосаи худро дорад. зеро бори аввал либретои Коваи Оҳангар дар даҳаи адабиёти Тоҷикистон дар шаҳри Москав дар соли 1941 нишон дода шуда буд ва баъди 2 моҳ вақте ки ҷанги бузурги ватанӣ оғоз мешавад, албатта Коваи Оҳангар ба як рамзи мардонагӣ, ба як рамзи муҳаббати самимӣ ба ватан, ба як рамзи адолат бар зидди ҳуҷуми душманон
табдил меёбад. Мунаввар Шогодоев тавассути тайёраи ҳарбӣ ба шаҳри Ленинград парвоз мекунад ва корвони озуқаворӣ тавассути роҳи Выборг ба шаҳри Ленинград ворид карда мешаванд. ва бояд гуфт ки ҳангоми яке аз чунин тӯҳфасупорӣ ё худ интиқоли тӯҳфаҳо дар ҳайати гурӯҳ иштирок доштанд Мамлакат Наҳангова, шоир Абдусалом Деҳотӣ, раиси деҳоти Навгилем Исматов ва дигар шахсони бонуфуз. Ва бояд гуфт ки аз сабабе ки Мамлакат Наҳангова пеш аз ҷанги бузурги ватанӣ соли 1935 ба гирифтани ордени Ленин мушарраф шудагӣ буд ва ин ордени Ленин аз ҷониби Иосиф Виссарионович Сталин ба мамлакат тақдим карда шуда буд. Як китоб ҳам бо номи Мамлакат дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст ки ба соли 1936 тааллуқ дорад. намоиши осорхонаи миллӣ дар осорхонаи таърихи сиёсии Россия ҳусни анҷом мебахшад бо он аксҳои таърихие ки дар намоиш ҷой дода шуданд. Ин пеш аз ҳама аз намоиши паради ғалаба, ҳамзамон аз китобҳое ки аз ҷониби муаррихони тоҷик дар бораи ҷанги бузурги ватанӣ иншо шуданд, дар маърази тамошо гузошта шуданд ва ҳамзамон аз ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати арзгузорӣ ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳамасола дар рӯзи ғалаба ширкат мекунад ва аксҳои таърихӣ ҳастанд аз паради ҳарбӣ дар шаҳри Москав ва аксҳои таърихӣ ҳастанд аз гиромидошти хотираи ҷанговарони бузурги ватанӣ дар боғи ғалабаи шаҳри Душанбе дар таърихи 9 майи соли 2022.